ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчандта мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. аз ҷиҳат Toyotaҳои Corolla бо нархҳои арзон, Toyotaҳои Camry ҳастае ки бо нархҳои арзон ҳастае ки ин хел нархҳо редки меғалтанд. ва ҳастаи Nexiҳои арзон, Opelҳои хетчбек арзон ва Mercedesҳои объёмни, простой ва дигар ҳам мошино ҳастанд бадро ки мошинои советски ҳамашо барои шумо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда видео кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кораем. мо дар видеои оянда мошинои гуфтагии шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда гирифта видео мекунем. дӯстони азиз, шумо агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат маълумот шуро кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. марҳамат, навора сар мекунед, то охираш тамошо кунед. рафтем. Як мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, Daewoo Nexi ҳастае ки светои серебристи соли 1994 ҳастае ки сӯзишвориш мегӯяд бензини холия, умуман газдагӣ нестае, бензини холӣ. моторош мегӯяд 6 литр инжектора, коробкаш механика, саистани мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд хадавои кадагӣ, 4 та баллон 70%, 4 диска, ҳуҷҷат дорад. мегӯяд ки нагуфтед чақа дорад, не ки ҳуҷҷат аниқ дорад. салоншам тоза, магнитофон, электропакет ҳамаш 100% бадрон. ин мошин дар территорияи шаҳри Ваҳдата қарор дорад. мошин мегӯяд 100% фақат мегирӣ газ метӣ, ягон камбудиша нагуфтиянд. дастрош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 15000 сомонӣ бадро, бо арзонтар ҳам мешавад. муомилаи хубаш мегӯяд танҳо дар назди капоти мошин. алиш намешавад, мегӯяд то қасуми холӣ бадро. ин мошин хелаки дасти як одамда гаштагӣ ҳастае. мошина бадро камтар суратош хира омадаги, не ки телефоншон хеле хира гирифтаги, не ки мошин мегӯяд 100% ягон камбуди надорад. ина рақамо мегафоншон кор мекунад ва дар ин рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. ҳамаи мошина мегӯяд 100% ҳуҷҷат, хадавои баллон ҳамаш 100%. марҳамат, дигар маълумоти пурраша аз ҳамин соҳиби Daewoo Nexi худатон гирен, бо арзона мешавад. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ бошад барои кӯмак кардан мошинаҳои заминаи хонаи квартира, ягон техникаҳои боркаша, чизе ки набошад бадрон, сурат, маълумот, адрес, рақамотро ҳамаша нависта роҳӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дуюм мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон, Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи караван соли 1995 бензин газрадаш кор мекард. моторош простой, 6 литр, коробка механика, саистани мошин мегӯяд нахаду. мошин баъд ду баллони пешаш мегӯяд нав, ду баллони ақиб мегӯяд, яъне ки кӯҳна мегӯяд, паккришкоша нав карда накора мегӯяд соҳибшон. салон тоза, магнитофон 100% ҳамаш кор мекунад, фақат камбудиша мегӯяд ду баллони ақибша нав мекунад ва резинои даршам мегӯяд уже хурда шудаги, яъне ки овоз дора мегӯяд соҳибшон. резинои дарша алиш мекунад ва паккришкои ақибша алиш мекунад. дигар хел мошин мегӯяд 100%, яъне ки нашуд хадавои ҳуҷҷат ичшошон ягон маълумот гуфтагӣ нестае. мошина мегӯяд дастрошта мефурӯшад бо нархи 20000 сомонӣ бадрон, бо арзонтар мешавад, мегӯяд танҳо дар назди капоти мошин. хоб мошин дар территорияи шаҳри Ваҳдат мегӯяд қарор дорад. дар рақамо мегафоншон кор мекунад. дӯстони азиз, кадомтон агар харидори аниқ бошед, аз ҳамин рақамо дигар маълумотҳои пурраша мегирем. қай камбудиша фаҳмода дӯстони азиз ки фақат паккришкои ақиб ва резинои дар мегӯяд соҳибшон. марҳамат, хай бо занга дигар маълумоташа пурсем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон, бояд тега аст Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи хетчбек светои вишнои улучаги сурх. соли 1995 бензин газ дорад, кор мекард. моторош 6 литри простой, коробкаш механика, саистани мошин мегӯяд беҳтарин. салони мошин тоза аст, магнитофон, радной краска, 4 дискаҳои рамашка, хоб чизои чихолаи кожни бадрон ва 4 диска, 4 та баллони 80%. нашуд хадавои задагӣ пуштагӣ, ҳуҷҷат, ҳамин сета чиз ягон маълумотша нанависта. барои ҳамин кадомтон мехарен, ай соҳибашон бо занг зада пурсем. ин мошин баъд дар территорияи душанбеи пойтахт қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомонӣ. одамоне ки наличие мегиранд, боз камтар дигар муомилаи хуба мекунад, мегӯяд дастрошни сум накунад. рақамо телефоншон мегафон аст, кор мекунад. одамони харидори конкретан бошед, марҳамат, занг зада бо қатишон чақчақ кунед. дӯстони азиз, мошинои советска мехаред, мошинои нав мехаред, чӣ хеле ки мошини мехаред, дар комментара пурра карда нависед ки чӣ хеле мошин ба шумо дар кора, солша, номуша маша нависед. мо дар видеои оянда албатта ёфтем агар аз одамони фурӯшандаҳое ки мо дар роҳ мекунем, мо ҷудо карда барои шумо навор карда пешкаш мекунем. лайкотона дариқ надоред занед ва силкаи навори моро дар WhatsApp эмоҷи доред, полни худ подлисаш кунед.
чорум мошини фурӯши навбатӣ аз Бадрон ҳастаи Mercedes-Benz C-класс Бадрон ки сечка объёмни соли барои 6 1998 бензин газ кор мекард, моторош 1.8 литр, коробка механикае, сайзтани мошин мегӯяд беҳтарин Бадрон. Мошин мегӯяд 4 та баллон мегӯяд пачка, 4 дискаҳои пачкаи 17 мега соҳибшон. Як сола ҳуҷҷат ам дода, раднои классика хеле шакалат не, мотор беҳтарин, электропакет, чихолои нав, ҳамаш 100%. 4 та баллонои пачкаи мегӯяд 90 ва 4 та дискаҳои 17 мега соҳибшон, яъне ки заказ кати мегӯяд овардем часпондем. Мошинча мегӯяд беҳтарин ҳолата мега омода бинен. хоб нархи мошина мега 53 000 сомонӣ гуфта баъд неки нашуд арзон кардан нагуфта чанд арзон барое ки мумкин ки нархи ахиронаш бошад, неки хай бо як бор дига аниқ кунен. Нашуд арзон кардан мега ягон чи гуфтагӣ нест. 53 000 сомонӣ дига муомилаш дар назди капоти мошин. ин мошин баъд дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. ина рақамошо 918 аст. ҳамин рақам метавонед дигар маълумоти пурраша занг зада пурсен. лайк разане навора подлисаш кунед. панҷум мошини фурӯши навбатӣ аз Бадрон ҳастаи мошинои советски ҳаста ки ваз 2109 соли барои 6 1994 бензини холӣ ҳама хел гуфтиан соҳибшон, моторош мега 1.5 литр, коробка механика, сайзтани мошин мега 100%. ҳолати мошин мега нахаду 4 та баллонои 60%, 4 диска, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мега ҳам мефурӯшад, мега ҳам алишам мешавад. нархи мошина мега 7500 сомонӣ гуфтасем, бо арзонтар кардан метиҳем мега ё ки ба ягон матизои як боша мегад алиш мегад, дигараша мега болоиш мегад маслиҳат мекунад чанqa сум дар кунад. тоқа матизои як кати алиш мекунад ва кадоми сум кати мегирад. савдои хуб дорам мега танҳо дар назди капоти мошин. ин мошин баъдон дар территорияи ноҳияи Файзобода қарор дорад. рақамошон рақамо мегафон аст, бо қатишон чақчақ карда мепурсен. мошин мега 100% мегири фақат газ мети. ина хай маълумотошон ва рақамои телефоншон. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ бошад фаромӯш накунед, сурат шарои кунед, намехе реклама мегузорем. шашум мошини фурӯши навбатӣ аз Бадрон Toyota Corolla аст ки светои сафед соли барои 6 2007 солае ки бензин газ дардаш кор мекунад. моторша мегад 1.8 литр, коробкаш автомата, сайзтани мошин мегад беҳтарин мегад, сайзтани мошин мегад тоза соҳибшон, ҳамин хел наистиам. мошин 4 диска, 4 баллони 80%, кондитсионер, чихолои нав, радои сафед, магнитофон, монитор ҳамаш 100% Бадрон. нашуд хадавои ҳуҷҷат задагӣ пуштагӣ чизо ягон чи нагуфтем, фақат гуфтанд ки мошин мегад тоза, ҳамин хел навистиян. дӯстон азиз, ин мошин дар айни ҳол дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 56 000 сомонӣ. барои чӣ ман намедонам чӣ қадр мошин арзон аст. хай бо кадомтон агар харидор ҳастед бо қатишон муомила карда маълумоти пурраша мегирен. мошин дар Душанбе нархи мошин 56 000 сомонӣ, рақамошон мегафон аст, кор мекунад, дигар маълумоти пурраша занг зада гирем. мошинои советски мехаред, мошинои нав мехаред, мошинои боркаш мехаред, чӣ хеле ки мошин мехаред дар комментария нависед. албатта ки мо ёфтем, мо сухани шуморо намешканем, ҳама мошини гуфтагии шуморо мо гирифта навор карда дар видеои оянда мегузорем. лайкҳоро занед, навора подлисаш кунед. ҳафтум мошини фурӯши навбатӣ аз Бадрон Toyota Camry аст ки сайзтарино беҳтарине ки Бадрон мошин растамошка шудагӣ нест, ҳозир ҳамаша мефаҳмонем. соли барои 6 2006 солае ки бензини холия, моторош 2.4 литр, коробкаш автомата, сайзтани мошин мега беҳтарин, нозада, ягон пуштагӣ надорад, бе сарапина, ҳама ҷош ҳолати беҳтарин дае. ин мошин айни ҳол баъдо дар Дубай дар қарор дорад, не ки мошина мегад берастамошка мефурӯшад, мегад мисол 65 000 сомонӣ. агар шумо хоҳед мисол расходи овардан ва растамошкаш отдельно мешавад, не ки берастамошка бе раҳгиро 65 000 сомонӣ аст, бо арзонтара мешавад. мошин баъд ҳама ҷош радно мекард, ягон расходаш запаска баллонош нав, мисол кожни салон, монитор, кондитсионер, электропакет ҳамаш 100%. дар Дубай сайзтани беҳтарин берастамошка бе мисол бераҳпулиш 65 000 сомонӣ, бо қадитон арзон мекунанд. ина рақамо телефоншон кор мекунад. кадоми шумо агар ки хоҳедам хали мошини заказ кардан, мисол залогша қатишон маслиҳат мекунед, мошина яъне овардан метиян, растамошка дигараша худатон мекунед. хоҳед ҳамаша кадам метед, не ки камтар нархи ваюш дига мешавад. бе растамошка 65 000 сомонӣ аст. агар ягон маълумотша нафаҳм доштед, хоҳед маълумоти иловагӣ, ина рақамошон аст, бо занг зада қатишон бошед. мошин бе растамошка 65 000 сомонӣ, муомила савдо ҳам дорад.
дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинои мисол барои вагони мошинои ки ҳастад тайёр дар Тоҷикистон ё ки хонаи замина рой кардем мо фурӯшда мегузорем. Ин буд мошинои имрӯзамон. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.